28 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фиристодаи махсуси президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Осиёи ҷанубӣ ва марказӣ Серҷио Горро ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни суҳбат доираи васеъи масъалаҳои вобаста ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории дуҷониб аз ҷумла дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ ва амният мавриди баррасии ҷонибҳо қарор гирифт. дар ин зимн ба раванди татбиқи мувофиқаҳои дар қолаби Осиёи марказӣ Иёлоти Муттаҳидаи Амрико S5+1 ба даст омада таваҷҷӯҳи алоҳида зоҳир карда шуд. пешвои миллат ҳамзамон алоқамандии Тоҷикистонро ба рушду тавсияи робитаҳо бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ин ва дигар самтҳои барои тарафҳо судманд таъкид намуданд. зикр гардид ки дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико имрӯз дар қатори панҷгонаи шарикони сармоягузории Тоҷикистон қарор дорад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи рушду тавсияи ҳамкорӣ аҳамияти истифодаи имкониятҳо дар доираи созишномаи чорчӯбавӣ оид ба савдо ва сармоягузориро таъкид намуданд. бо ишора ба зарфиятҳои мавҷудаи Тоҷикистон дар соҳаҳои гидроэнергетика, истихроҷ ва коркарди маъданҳо, саноати сабук, хӯрокворӣ, кимиё, дорусозӣ, таҳкими ҳамкории амалии минбаъда дар ин соҳаҳо ба манфиати ду ҷониб дониста шуд. рушди зеҳни сунъӣ, инфрасохтори рақамӣ ва рақамикунонии иқтисод, таъсиси корхонаҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ барои содирот ва ҷалби сармоя дар ин заминаҳо аз ҷумлаи бахшҳои ояндадори ҳамкории ду кишвар арзёбӣ гардид. ҷонибҳо дар робита ба идомаи ҳамоҳангиҳои талошҳои мақомоти дахлдор оид ба татбиқи ин ва дигар ҳадафҳои мавриди манфиатҳои муштарак ба мувофиқа расиданд.